маросими супоридани дипломҳои донишгоҳи давлатии тадқиқоти геологии Русия ба донишҷӯёни тоҷик шукӯҳи хоса дошт. Дар ин рӯз ба 20 нафар донишҷӯи тоҷик аз ҷумла ба 3 нафар дар вазъияти тантанавӣ дипломи аълои донишгоҳи давлатии тадқиқоти геологии Русия тақдим гардид. Фоизи зиёди масоати Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил дода омода намудани мутахассисони касбӣ дар самти гузаронидани омӯзишу тадқиқоти илмӣ дар соҳаи геология иқдоми саривақтӣ ва муҳим мебошад. маҳз донишгоҳи номбурда дар ин самт таҷрибаи пешқадами омоданамоии мутахассисони соҳавиро дорад. кашф ва коркарди бештари захираҳои табиӣ дар Тоҷикистон ба рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини ҳаёти шоиста ба сокинон мусоидат менамояд. айни замон дар донишгоҳи давлатии тадқиқоти геологии Русия 210 нафар шаҳрванди Тоҷикистон таҳсил менамоянд. ҷавонони тоҷик мутахассисони соҳаҳои гуногун шуда ба ватан бармегарданд ва дар пешрафти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат саҳми худро мегузоранд. бо шарофати соҳиби истиқлолии мамлакат ва сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таҳсили ҷавонон дар дохил ва хориҷи мамлакат шароиту имконият фароҳам оварда шудааст. Зафар Қаймузода, Хуршеди Саидаҳмад, Федератсияи Русия барои барномаи иттилоотии ахбор.